Батл шон матра гӯш кардам, дядя, гап нестай. Ҳамун гапҳои кал мегуфтагита заебать карди. Нагум али. Чӣ хелай? Рустам просто, Рустам, братишка, бугудай любой чи. Вот. Гуфти гапҳо, ман туда эхе мегум да, шон бародар. Ту меги ки бики ҳами кора бик меги, ҳами кора бик меги. Лекин худат, сука, связь да нести. Барон алло мекунад, 2 секунд мебардора. Шнапса алло мекунам, 2 секунд мебардора. Ягон одаме ки мана дар кора ё ки ман уда дар кор аллош мекунам, мебуроя. Ту нести связь да. А бача як сол да як бор мебуроя, меги э бача, меги хай Исус. Ман гап неста, ман чизе ки гуфтагием, хай, по мере возможности я это сделаю. Барои чӣ? Барои ки ҳами халқ ҳамира мехоҳа. Ҳамира ман унаму як сол пеш ҳамира тема карда будам. Барону ки карди? Шона ҳами батла мекунем. Гуфтам хия алов доду ки ҳами гап рафт, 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 ина тоизра омад ки ҳами бо ҳамн хешид ки ҳами дар гардани ма зад. Я это сделаю, братан. Лекин вақте ки ту меги ман 6 ба 1 мезанам, ҳози ман барона мегӯм, ту 6 ба 1 мебурӣ ҳамун кати. Мумкин ки мега бача ман қила мега, ӯ як худаш мезан, мо шаш каса ӯ кати мезанем. Э, хеле гап чапа мумкин айда ба фикрам. Мисол, шнапса мегӯм, шнапс чисто фристайл рай. Наки нигоҳ кунед. Ман инами халқ ёзи гӯш дорам, нашнами ами батли шону ами хезаю там 6 ба 1. Эхе мекунем. Оз на хеле гапҳои ман ҳархела набурай. Мисол, шумо да хеле гап мезанам, барон да хеле гап мезанам, шон да хеле гап, шнав да ҳамхе нашава. Шон, алоқа буро, Инстаграм дорум, Ватсапома дорум, фалон фалон, любой чия дорум да. То есть дорӣ. Буро алоқа, буро рустик бугу, дядя, буро алоқа, катем як ба як нами чӣ хеле ҳастам, хе гавза, условия та гавза, барои ки любой чи условия ты кат намешава. Правильно, братан? То есть условия договорен ай ду тараф мешава. Мисол, ту мебиёӣ, намее ки пол рӯз ҳама чи ай условия ман мешава. Не, братан, мо тарафи барона гӯш мекунем, тарафи хездара гӯш мекунем, тарафи фалон, ҳама на хеле чӣ мега? Яъне ки тарафи барон бояд гав занад, тарафи хезе гав занад, тарафи шина, ҳами ҳама имода имода алоқа биро, шон, алоқа биро, барона соединять мекунам, шнафтани касе ки вызов додагӣ на то манталиано соединять мекунам. Да имо шашкаса гав зада мешава. Яъне ки ма ида эхели гав уда ҳама хеле чи одами да ҳами тема ҳастай, ҳами тема да хеле дурорему ҳама ҳами гапа гап зана. Яъне ки барон мега ма эхе эхе мехом, шон мега ма эхе эхе мехом, шнавс мега ма дига хела мехом. Ай ҳаму хотир, ай ҳаму хотир, допустим, ма ирӯз манталиано кади гап задам, Суроб кади гап, бародар Суроб полный рост тайёра. Мисол, Суроб мо хеле падарка нест. Ӯ вақте ки мега, мисол, чӣ мега, мехӯрам, меринам мега, ӯ просто так намега ӯ гапура. Ӯ инсон ҳами айхудаш, мисол, уверена. Яъне ки шон чихе ки ирӯз дар давом видеош гуфт ки ҳар як чизи ман, чӣ мега, ҳар як соперник достойна, правильно сказал. Ана баъд нигоҳ кунед, 6 ба 1, братан, хай, ты понимаешь. Барои ҳами бироен алоқа, связь, чи чи ҳами одаме ҳастай. Ана ки баъд дуюм вариант, дуюм вариант, як гапи дигара ногуфта намонам да. Ман ки хеле бачаи, мисол, бой нестам, ман хеле ягон суми гарени кор намекунам, як тим кор мекунам, зиёдӣ кина очам дароӣ мекунам, зиёдӣ кина ягон тӯйда ҷамъ мекунам, зиёдӣ кина ягон обуф мехарам, зиёдӣ кина мебиём, як пиёла чой ягон бародарам кат мехӯрам. Яъне чӣ гуфтанем? Ҳами шумо батла мехоҳед, правильно? Батла мехоҳед, дар Тоҷикистон хостен, нашид, ина дар Москва мехоҳед, лекин барои и шумо мара ба поддержка мекунед. Мисол, ман ҳозир мерам, кредит мегирам, қарз мегирам ё ки ягон чи мегирам, ман ҳамун инсон, и это все денег стоит, понимаете да? И мисол, ман ай и мефора метавонам бойтим ё ки бирам ё ки ягон чизи дигар, лекин ман фарқ надора, бой метам, мебирам ё ки нол мебирам, ҳамира ман шумо да халқ доданием. Ба шумо мара ма и батла ма як хидмда инаҷа бародари ирсо кади и бо плюс Суроби Манталяно кади пом рост чӣ мекунем, барое ки Манталяно чӣ дора, организатсияи батлода уже опыт дорада, ӯ бародар мада ёрдам мекунам, ведущий ш пол рост хидм мешавам, ведущий пол рост хидм мешавам. Анаки халқ шумода як савол, як савол. Нигоҳ кунед, вақте ки ҳамин 6 ба 1 мешавад ё ки 1 ба 1 мешавад ё ки ягон каси дигар мешавад, чӣ хеле батл мешавад, инора кӣ судить мекунад? А ино кӣ зур аста ки инро ба судить кунад, бигӯяд ки шон бирид ё ки барон бирид? Неста инода правильно судить. Ай ҳамун хотир, вақте ки мо уже полный рост договор мекунем, ҳамин гапу чап ки мебиёяд. Қонуни судьяра, қонуни цензура ҳаста, меша, намешава. Инами чизора як как организатор ба фикрам, ки ман ягон ҳақ дорам, ки инами як хел қонуноша худам бинависам. Ведущийш худам мешавам. Инами батла насиб бошам, мекунем. Агар ки дар мобайни шумо ягон мардакои калон боша, ягон одамои серьёзныйра чӣ мекунанд, чӣ мегам, ҳами батла мехоҳа, ягон одамои бой мехоҳа, ҳами батлада ягон одамое, ки хай кисаш камкам исуси нормально, агар ҳами батла бихоҳем, бародара, камкам мара ёвен, мара ягон спонсорӣ кунен ё ки хай ма айдаст гарени бад намебе. Вақте ки хеле ҷанг мешем, камдарак исусу мекунем, базара ноль, мы сделаем вместе, мы сила, мы это сделаем. Ҳами гуфти гапо, ҳами кайфа мо шумо да насиб боша, подарка мекунем. Ягон дигаву дига чия, ман хе спонтанно чӣ хеле шид, ки ҳамиҷа аки дуромадам, ҳами гапо аки буромад, ҳами гапора гап задам. Як бор дига, шон алоқа буро чиста катима напрямую. Эхеле не ки дядя Рустам эхе кади, а бача, ма гуфтагим ҳо, не ки на связь нужно выходить. Ты мне говорил, ты мне говорил, ҳози ма гуфти, ина пагама кайта алоқа я мог гузаштаиста. Ай ҳамун хотир я уже заебался на твои, на вот эти вот ваши вопросы отвечать. Я иногда игнор мекуниш, ка ҷавоб наметим. Бем, бачо, ҳама мардай, ҳаматон гуфти гапо дар мобайни початон як чи дорен. Ҳозир и реп агар нашава, на Тоҷикистон, на Россияда, гуфти гапо, агар ҳама гап, агар гапи худаш карди бигирем, ягон кас да мисол сахт нараса, шон по жизни балабол шуда мемонад. Фаҳмидеси, на? Яъне ки чӣ гуфтанем, шон любой хеки ҳами батл шава. Барои чӣ? Барои ки мада бисёр одам алоқа мекунам: «Э, шон балабола як вақт карди, абада гуфт, абад накард». Ҳами гапҳора ман гӯш мекунам, мегӯм: «Хай», мегӯм, мумкин ки идоф намекунам. Ҳозир мисол мо абилем, ҳамара кунем, рекламара кунем, пул моли сусу расход кунем, яке очиша бара ё ки отказ ё ки ягон чи дига. Аями хотир мада алоқа кунем, контракт, ҳамаш по контракту, просто так ҳеч намешавад, по контракту хит кардем. Баъд мисол хай дальше больше бел, хай бисёри баъд секретора ҳуй накунам. Касе ҳами батла интизорай, марҳамат, хай поддержка кунем. Чӣ бугум тона дига? Ноима Ашуров.